Бародароя, бародар гуфта буд, ака, телефони арзона камера ки на, ака, Samsung Galaxy J6 Plus ай, нархш, бародар, 700 сомонай, бародаро, ина 700 сомонай, доставкаш бепулай, 5000 руси парту, бародар, доставкаш бепулай, 28 шаҳр на вилояти Хатлон, бародаро, доставка бепулай, бародарои ғариб, агар шумо мехарем, биёна, доставка бепулай, биёин, намаса телефона барен, хона истифода барен, сумша баъд шанбесита фиртем, бародаро, хеле ҳам мекунам. Наиш Honor U6s ай, 64 га, 700 сомона, U6s ина. Наиш Samsung Galaxy J6 ай, нархи 600 сомона, J6. Инаиш Honor ай, памяти 64 га, батареяш 5000 ай, нархиш 1400 сомона ай. Инаиш Samsung Galaxy A52 ай, оперативкаи 8 ай, бақуввати бақувват ай, 2700 сом, любой ҷо доставка мекунем, кадом бародаро мехарен, алиши болои сум телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрен, алишида, бародар, ай пеш гап мезанем, мақсад бин, ай пеш гап мезанем алишида. Не Redmi 11 Lite, нархиш 2500, бо арзон мешава. Шумо, бародаро, телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрем, болои сумтани хеле ҳам мешава. Мардум ТикТок фақат биён, лайкҳоро бизанен, ай канал биён, бо арзонтарак метон пасчикои хидмда. Агар шумо телефонотона мақсад биёрем, болои сумтани хеле ҳам мешава. Мардуми ТикТок, дар Ютуб телефон тиҷа бизанед, Ютуб дам канал дорум, дар Ютуб телефон тиҷа барфои тоҷикӣ бизанем, бародаро. Не Redmi Note 10 ина 128 га, 1500 сомона. Неш А22, нархиш 1500 сомона, пачкаи гарантиш бепул, масалан, доставкаш бепула, гаранти як сол. Инаиш, наиш Tecno 128 га, 1400 сомон, дар Москва 20 000, 18 000. Наиш ина модели наваиям, моделишам зурай, нархаш 1500 сомон, доставка любой ҷо бепула, бародаро. Номерои 907 89 18 18, бародаро, дар паноҳи шумо бошед.